тамошобино Дилия шоп омадагем. Ҳозир аз наздик ма шумода нишон метим ҳам қабуракҳои фасон куртои хушро вардагай. Марҳамат биёен аз наздик бо бинен. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ина 102 магазин яди магазинои шишагай киртора бинен чӣ хушрувай ҳамаи борош қариб туркияй ҳамаш фақат якчанда бори Дубай дора дохилашда лекин қариб 80% турецкияй. Марамат каседа дар корай ҳатман Диляшо биёен ина навинкои беҳтарин шуморо интизорай барои ид киртои идонаи фасону вардагай киртои паплину вардагай хулас ҳамаш ипеку анамхе киртои новинкаи хушрӯ. Марамат духтарако рақамо ҳаст барои маълумоти бештар метавонен хичонда муроҷиат кунен. Хушругии киртора диден духтарако бори новинка дар Дилия шоп. Марамад ина каседа дар корай биёен ино ҳам хушрӯи материалшон бои вай металлика диден ҳичи намеша турецки оригиналай 1200 сомон будан ҳозир акция рафтеста 900 сомон ҷои шидаш. Марамад духтарако ин намудош 900 сомон мана ин намудоша боша 900 сомон буд 700 сомон кардагай и паплинай иш намедонам тенсилай чӣ хеле материалша ҷойбакай ана и боша паплинай мана турецки оригинал як бурак биёен бо аз наздик бинен ана ин намудоям тамошо бино паплинои оригинал корои дастӣ турецки якм сорт. Марамад ина духтаро ҳамаш кори дастӣ рафтагай турецкиои якм сорт бренди Ламираж мана иёям 1200 сомон буд акция рафтестай 900 сомон кардагай. Духтарако дар кортон боша марамад рақамош ҳаст дар рӯи экран нависен ина ози бор нав омадагай ҳам расветко ҳам размеро ҳастай. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ мана Дилия шоп 102 магазин мешава. Биёен бо айпеш хутон бинен. Анамин намуд паплинакои турецкира акция эълон кардагиян дар Дилия шоп. Марҳамат духтарако успед кунен ки тамом нашава нигоҳ кунен чихо хушрӯчани паплино нархошон 300 сомон шудагай ина кадомеша мегирен ами паплинако 300 сомониян ира бинен чихо хушрӯай ҳам духтуш ҳам худаш 300 сомон ина марамат беҳад вариантои хушрӯ 300 сомони турецки мана ишам хушрӯчая бинен духтаро 300 сомон кадомеша бигирен 300 сомон бисёруш бовар кунен 700-800 сомонае инем бисёр намудуш ҳамаш не чанд намудуш 700-800 сомонае лекин духтарако Дилия шоп ҳозир акция сар додагай ҳаминора нархошона 300 сомонӣ ҳамаша кардагай ина дар кортон боша биёен аз наздик бо хутон бинен. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза дар Дилия шоп якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 102 магазина Дилия шоп плакатиш ҳастай ба осонӣ меёбенша хулас духтаро марамад дар кортон боша биёен бо аз наздик пӯшида бинен. Дар иҷа боша духтарако ҳозир навинкаҳои фасони хушрӯра дар Дилия шоп нишонтон метиҳам нигоҳ кунен. Ана ин намуд крепо 680 сомон шудагай гилоша бинен чихо хушрӯй ҳастай ки фатимая ина марамад каседа дар корай ҳарир ҳам ҳарир меган ҳам креп меган хулас сабука ки хушрӯй нархошон 680 сомон. Ана инора нигоҳ кунен ино турецки тоза беҳадам хушрӯ ипек нархошон 800 сомон ина моделора нигоҳ кунен 800 сомон мана и цвечам аст барои ид беҳтарин вариантай и тарафа бинен духтарако ҳамаи ҳамина ози акция шидагай 800 сомонӣ марамат кадомеда дар кораи турецки биёен аз пеш пӯшен бинен баъд харидорӣ кунен духтаро. Бозори Корвон дар Дилия шоп тарафи Пажарка якм дарвоза марамат якм дарвоза 102 магазин плакатиш ҳастай Дилия шоп марамат биёен беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас шумода пешниҳод шидагиай. Бинен духтаро чихе ипекои фасон омадай Дилия шоп да аҷоибот мана марҳамат каседа дар корай анамихе ипекои оригинал новинка пас биёен пеши Дилия мана беҳтарин вариантако ипекои хушрӯ ҳамаш брендои ҷаҳонӣ эспира ҳастай Ламираж ҳастай ина кадомаша мегирем ма рақамашона мемонам дар хусуси нархи навош аз хичон % Бозори Корвон инаи Ламиражай духтаро Бозори Корвон тарафи
пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 102 магазин дилия шоп навистагай ба осонӣ пайдошон мекунен. Ина миёш хушрӯ духтаро 1100 сомай ба фикрам ё ино 1300 сомонай ламираш. Хулоса бинависем бо аниқтарша хичон пурсон шавем. Духтарако распродажа рафтеста нигоҳ кунен куртои фасони турецки Дубай баъд Тошкента. Неки яктаи мондагай. Духтаро ина то охира тамошо кунен нишон метим. Ина двои качарам диден чихе хушрӯвай. 100 сомон шудагай. Духтарако успет кунен немиям 100 сомон. Ҳамха интихоб васая ини платёям 100 сомон. Ҳамаи ҳамино дилия шобда 100 сомон шид. Духтаро яктаи мондагай расчётотона бигирен. Мана ин моделора бинен охи 100 сомоне дар ягон ҷои нарх нестай. Кам ки мондай шумода 100 сомонӣ додестиям. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза киртара хушругӣ шадиден ира бинен чихе фасонай. Якм дарвоза дай духтаро 102 магазин дилия шоп рақамашон ҳаст. ряди магазинои шишагиам якм дарвоза ворид гарден. ряди магазинои шишагина 102 магазин дилия шоп да ан амино 100 сомон. Ма рақамашонам мемонам агар доставка дар кортон боша ина бо нависен кати хичон ҳам суҳбат шавен. И тарафш бо ҳамин паплинакои анохи бинен чихе хушрӯча ҳамиёшам 100 сомон. Ина бори Тошкент то шамкӯ духтаро паплинои қиматӣ будан ҳозир акция эълон кардаган 100 сомон.